ҳамада салом дӯстон, чӣ хеле ки мо медонем дар дунё фокуснигони беҳтарин хело ҳам зиёд ҳастанд ки онҳо бо фокусҳои бениҳоят душвор ва хатарноки худ мардумро дар ҳайрат мегузоранд. онҳо корҳоеро мекунанд ки инро ба чашм дидан ва бовар кардан ғайриимкон аст. лекин ҳаст вақтое ки фокусникҳо кори худашонро иҷро кардан наметавонанд. ва имрӯз дар бораи якчанд фокусҳое гап мезанем ки ин фокусҳо аз рӯи нақша амал накарданд. абракадабра ва мо рафтем. Безумная утка. Чӣ хеле ки мо медонем дӯстон, бисёре аз фокусникҳо дар вақти фокусҳои худашон харгӯшро истифода мебаранд. Медонед барои чӣ дӯстон? Барои он ки харгӯш яке аз ҳайвонҳои оромтарин аст, ки ӯро агар мо дар даруни ягон қутӣ монем, ӯ чӣ қадар вақте ки мо хоҳем ҳамон қадар меистад то он лаҳзае ки мо ӯро нагирем. лекин чӣ хеле ки мо медонем, фокусникҳо солҳои зиёд шудааст ки дар фокусҳои худашон харгӯшро истифода мебаранд ва барои ҳаминам харгӯш дар назди мардум аллакай тамошо карданаш ҷолиб нест ва барои ҳаминам ин фокусник дар фокуси худаш харгӯшневу мурғобиро истифода мебарад. лекин ин мурғобӣ дар ҷои худаш қарор намеистаду фокуси ин мардро ҷазир мекунад, бигемам мешавад. бинед дӯстон ки ин фокусник худаш намедонад ки ин мурғобӣ аз ҷое ки барои он тайёр карда буданд аллакай баромадааст ва худаш бар назди сандуқи дигар меояду ва бо мардум нишон медиҳад гӯё ки ин мурғобӣ аз он ҷо нопадид шуда бошаду ва дар ин ҷо пайдо шуда бошад. шоҳи кинетика ин ҳам яке аз фокусҳои беҳтарин дар ҷаҳон аст ки барои дили мардумро ба даст овардан беҳтарин фокус аст. лекин на дар ҳама ҳолат ин фокус ба кор меояд. дар ин ҷо чӣ шуд намедонем дӯстон, лекин ин мард ҳамон қадар ки кӯшиш мекунад фокуси ӯ иҷро намешавад. ҳатто рафта бо дасташ худаш мезанад, лекин намешавад. бо пояш ҳам мезанад, намешавад. ва ҳатто дӯстон бинед ки яке аз судяҳо хеста ба назди ӯ меояд ва бо ӯ ҳамроҳ шуда ӯро ёрӣ медиҳад, лекин боз ҳам намешавад. ва аз ҳама аҷоибияш дар он аст дӯстон ки ин мард болои ин қадар кор умуман шарм намекунад. ва судяҳо мегӯянд ки мо аз чӣ нороҳат шудем ки ин мард инро 36 соат шуда буд ки тайёр кард. опасни жонглёр. ин шахс фокусҳои худашро бо чизҳое анҷом медиҳад ки ин чизҳо метавонанд ки ба саломатии ӯ зарари ҷиддӣ расонанд. ин лаҳза бошад ӯ фокуси худашро бо бензопила анҷом медиҳад. ногуфта намонад дӯстон ки ин трюкҳои ки фокусро шумо бояд ки на дар кӯча ва на дар хона истифода набаред, чунки ин хело хатарнок аст. чӣ қадр ки мо дида истодем, ин дар як баромади худаш бо корча ва табар фокусашро ба анҷом мерасонад, аммо дар ин лаҳза ӯ бо 3 бензопила барои майдон мебарояд. лекин чӣ гуна мешавад намедонам, дар байни майдон яке аз бензопилаҳои ӯ ба кор намедароянд. лекин баъд аз чанд вақт ин бензопила ба кор медарояд ва ин шахс фокуси худашро шурӯъ мекунад. лекин бинед дӯстон ки дар охирин лаҳза чӣ гап мешавад. бензопилаи охире ки ин шахс дар мобайни пояш медорад, ин бензопила меафтад, лекин хушбахтона ба ягон ҷои ин мард зарар намедиҳад. ин ҳам бошад дӯстон яке аз фокусҳои беҳтарин аст. як шахс аз Ҳиндустон худашро каратеист мегирад ва ба майдони талант меояд, мегӯяд ки ман ҳамаи шуморо бо кори худам дар ҳайрат мегузорам. ва бинед дӯстон ки ӯ бо дастҳояш ғиштҳоро зада мешиканад ва ҳатто ба баландӣ баромада растичкаашро ҳӯй карда дар дастонаш ғиштро мешиканад. ин шахс қариб буд ки ба китоби рекордҳои Гиннес дохил мешуд, лекин ин шахс дар сараш як ғиштро мезанад ва қариб буд ки аз ҳуш меравад. лекин боз баъд аз чанд лаҳза хеста фокусашро идома медиҳад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боварӣ дорам ки видеоролики мо ба шумо писанд омад. барои ҳамин ҳам ба канали мо подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.